имрӯза ёрони ӯ дӯстони арҷманд дар бозии имрӯза холмурод абдусаломов ва ғайрат рӯзибоев мебошанд. ҳолони арҷманд албатта дар варзишгоҳи марказии фархор ки варзишгоҳи хонагии тими ҳосилот маҳсуб мешавад, имрӯза маҳсуб мешавад. садои шакидовар ҳам баланд шуд ва бозӣ аз маркази майдон оғоз гардид. ҳамлаи дастаи ҳосилотро мебинем. Сафарали Каримов, зарбаи ӯ, имконият, зарбаи такрорӣ ва гол. Аммо садои шакидовар баланд мешавад. Муҳаммадали Азизбоев инҷо гол зад, аммо голи ӯ ба қавле ҳисоб кардан намешавад. Мо бояд наворҳои такрориро интизор бошем. ду нафар дар назди тӯб қарор доранд. мухлисон ҳам мунтазири голро доранд аз ин ҳолат. зарба ҷониби дарвоза ва тӯб рост ҷониби дастони дарвозабон низ хата меравад. партов ба ҷаримагоҳ. Шодимуродов аз по меафтад. қоидаи бозӣ вайрон шуд ё не? ҳолати хавфнок. ва голи задаи ӯ ҳисоб карда нашуд ва ин сабаб шуд ки қисми аввал бидуни гол ҷамъбаст гардад, аммо боке нест, чунки дар нимаи дуюм ҳанӯз дар оғози он бозингарони ҳосилот аз нав ба задани гол даст меёбанд ва пешсаф мешаванд. акнун дар дақиқаи 49-уми рақобат 1-0. ҳоло интизор мешавем наворҳои такрориро ки чӣ тавр аз ин фурсат бозингарони ҳосилот муваффақ шуданд ба задани гол ва инҷо мухлисони ин дастаро ҳам мебинем ки шумораашон кам нест дар варзишгоҳи марказии фархор. Шодимуродов таҳти шумора 11 аз ҳайати тими ҳосилот ба задани гол даст меёбад ва тими худро пешсаф мегардонад дар ин бозӣ. такрори ин саҳнаро мебинем. Сафарали Каримов, партоби ӯ ба дохили ҷаримагоҳ ва зарбаи бо сар иҷро кардаи Шодимуродов. капитани даста ҳамеша дар қисми аввал ҳамин корро мекард. аз як-ду нафар мегузашт ва аз канор ба дохили ҷаримагоҳ тӯбро равон мекард, аммо дигар бозингарон муваффақ намешуданд дар задани гол. ин дафъа партоби ӯ самаранок шуд ва паси головар. Шодимуродов, зарба ба хати ҳамла. ҳамин тавр садои шакидовар баланд мешавад. дӯстони арҷманд ва бозидам шуд ин рақобат ва аз номи худам кулли мухлисони дастаи эсхатаро, футболбозони ин дастаро бо ин пирӯзии муҳим ки дастаро ба зинаи чаҳорум бурд, табрику муборакбод мегӯям.